Расман муҳорибаи рейтинги дар вазни вазнин байни Дерек Луис бо рекорди 26-10 ва Сергей Сипавак бо рекорди 15-3 рӯзи 19 ноябр дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хелба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. шаби гузашта дар Олмон турнири Elite MMA Championship 10 баргузор гардид, ки дар он варзигари тоҷик Беҳрӯз Зуҳуров бо рекорди 16-5 муҳориба барои камарбанд бо чемпиони ин ташкилот Фабиано Жакарезиньо бо рекорди 31-14 гузаронд. ин муҳориба дар вазни ним сабук баргузор гардид ва аллакай дар якум раунд ба анҷом расид ва мутаассифона на ба фоидаи варзигари тоҷик. Фабиано дар якум раунд Беҳрӯзро ба нокаут роӣ карда камарбанди худро ҳимоя кард. мо ба Беҳрӯз гуфтанем ки рӯафтода нашав бародар, ғалабаҳои калон ва беҳтарин дар пешанд. ҷангвари машҳури UFC Ҳамзат Чимаев боварӣ дорад ки чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесаньяро ба осонӣ шикаст дода метавонад. мо барои муҳориба бо Адесанья омодаем. ман намедонам ки мо бо ӯ кай вомехӯрем, аммо ман ба дастаи худам гуфтам ки ин муҳориба барои ман осон аст. бинем ки ӯ чӣ гуна меҷангад. вақте ки ман муҳорибаҳои ӯро тамошо мекунам, худро бароҳат ҳис мекунам. ӯро аз пой меафтонанд ва баъд ӯ пушти худро ба шахсе медиҳад ки тамоман гӯштингир нест. охирон муҳорибаҳои худро Адесанья танҳо дар стойка гузарондааст. чӣ мешавад агар ки ман ӯро аз пой афтонам ва ба пушти ӯ баром? ман бе ягон проблема сари ӯро аз танаш ҷудо мекунам, гуфтааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки шаби гузашта Ҳамзат Чимаев хабар дод ки ба вазни миёна баромад ва акнун дар он ҷо баромад мекунад. дӯстон, ба фикри шумо Ҳамзат дар ҳақиқат Адесаньяро ба осонӣ шикаст дода метавонад ё не? фикротона нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. президенти ташкилоти AMC Fight Night Камил Гаджиев оиди ғалабаи Нурулло Алиев дар ташкилоти Dana White Contender Series фикрҳояшро баён кард. Нурулло боз ҳам хуб баромад карда метавонад. гап дар он аст ки рақиб дар муддати кӯтоҳ баромад ва барои ин чиз мо ба ӯ ташаккур мегӯем, чунки ин муҳориба метавонист ки барҳам хӯрад ва боз интизор мешудем. дар муҳориба бо чунин рақибон ту ҳамаи малакаҳои худро нишон дода наметавонӣ. аммо чӣ муҳим аст? муҳим он аст ки ӯ ғалабаи ба боварӣ ба даст овард, чунки дар ташкилоти Dana White Contender Series одамо ғалабаи фавранро дӯст медоранд. ман фикр мекунам ки UFC бояд ки бе ягон фикр ба Нурулло муҳориба диҳанд. ана акнун оиди аз ҳама чизи шавқовар гап мезанем. ишораи хуб ин аст ки ӯ вазни даркориро кард. бисёриҳо намедонанд, аммо Нурулло дар Eagle FC дар вазни 70 килограмм баромад мекард, лекин на ҳама вақт ин вазнро карда метавонист. барои ҳамин дар вазни 72-73 килограмм меҷангид. дар лигаи мо низ ӯ дар вазни 72-73 меҷангид ва дида мешавад ки вақтҳои охир интизоми Нурулло дар ин кор пайдо шудааст ва ӯ вазнро карда истодааст. ин чиз муҳим аст. баромад кардан дар вазни 77 килограмм барои ӯ душвор мешуд. ана дар вазни 70 килограмм боша, Нурулло дар UFC бисёриҳоро ҳайрон мекунад. барои ҳамин хуб мешавад агар ки баъди 2 ё 3 моҳ ӯ дар UFC дебют гузаронад. хуб мешавад агар ки ӯ дар ин дебюти худ ғолиб шавад. ин чиз барои Нурулло, барои ҳамаи мухлисони тоҷик хуб мешавад ва албатта ки барои ташкилоти AMC Fight Night ва ҳамчунин барои ташкилоти Eagle FC, чунки Нуруллоро бисёриҳо ҷангвари ташкилотҳои мо қабул мекунанд. бале, байни мо нофаҳмоиҳо ҳаст, аммо бо мурури замон мо ин нофаҳмоиҳоро ҳал мекунем, гуфтааст Гаджиев. дӯстон, шояд бисёриҳо фаромӯш карда бошанд ки Нурулло якчанд муҳорибаи охирони худро дар вазни 72 ва 73 килограмм гузаронида ғолиб шуда буд. ва акнун тасаввур кунем ки дар вазни сабук Нурулло чӣ кор карда метавонад.
барои ҳамин гаҷив ин чизро медонад ва мефаҳмад ки Нурулло дар вазни сабуки UFC бисёриҳоро ҳайрон мекунад ва мо низ ин чизро медонем. боз такрор мекунем дӯстон ки Нурулло ҳоло нав 22 сола аст. тасаввур кунем ки баъди 3-4 сол ӯ чӣ гуна ҷанговар мешавад. барои ҳамин мо боварӣ дорем ки Нурулло иншааллоҳ чемпиони UFC хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидоатонро нависен, дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.